баромадани хун аз даҳони майити 9-сола. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо дар шабакаи Корвони Умр қарор доред. Боз ҳамон гуна қиссаҳои ҷолиб, қиссаҳое ки бисёре шумо мешунаведу аммо бовар намекунед ва ҳақорат мекунед. Барои ҳамин аз шумо хоҳиш карда мешавад қиссаро то охир хуб гӯш кунед, баъдан фикрҳоятонро ҳатман нависед. Хуб, мо қиссаро шурӯъ кардем. мегӯяд марде ба як ҷанозае рафт. ҷанозае ки як ҷавони 9-сола аз дунё гузашта буд. Мардум ҳама интизор буданд то ин ки ғассол барояд, баъдан маитро бурда дафн кунанд. Аммо аз байн 2 соат 3 соат гузашта буд, ғассол намебаромад. баъдан мардум ҳама бездорита шуданд ва хонаводаи ин маит гуфтанд ки рафта ғассолро ҷиғ зан, барои чӣ ин қадар вақтро тӯл кашонда истодааст. Мардум дигар тоқат карда наметавонанд. ҳангоме ки ғассолро ҷиғ заданд, гуфтанд: эй ғассол, ту чӣ кор карда истодаӣ? Чаро ин қадар вақтро ба қафо кашонда истодаӣ? охир мардум ҳам кор дорад, мардум ҳам бояд ба кори худ шурӯъ кунанд. ғассол гуфт: ҳар боре ки маитро ғусл мегардонам, яъне ки мешувам, аз даҳонаш хун баромада истодааст. намедонам чӣ гуна ӯро тоза кунам. баъдан ин суханро бобои ҳамон ғассол мешунавад ва ҳақиқатро мегӯяд ки ин хел будааст. ин ҷавони 9-сола як модаре доштааст. модаре ки бениҳоят ин ҷавонро азоб медодааст ва ин ҷавонро дӯст намедоштааст ва ҳамеша мегуфтааст ки илоҳо аз даҳонат чирку хун барояд, илоҳо аз даҳонат чирку хун барояд. ва ҳамин тавр ин зан аз дунё мегузаштааст. пас аз чанд соле ин ҷавон ҳам чӣ кор мекунад? сафар ба сӯи охират мекунад. баъдан ин мард вақте ин суханҳоро мешунавад, мегӯяд ки бале, ҳар он чизе ки модарон хоҳ дуои бад кунанд, хоҳ дуои нек кунанд нисбати фарзандҳояшон, ҳамон чиз мешавад. барои ҳамин аз модарон хоҳиш карда мешавад ки ба забони худ эҳтиёт шаванд ва фарзандҳояшонро ҳар хел дуои бад накунанд, ки зеро дуои нек ҳам, дуои бад ҳам айнан дуои падару модар нисбати фарзанд мегузарад. салому алайкум.